бинандаҳои азиз, барномаи меҳмонхона аст манзури шумо аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Ва имрӯз мо омадем ба меҳмонхонаи Истиқлол ва имрӯз аз хизматрасонӣ ва шарту шароити ин меҳмонхона ба шумо маълумоти пурра ва саҳиҳро пешниҳод менамоем. Ва як чизи дигарро хотиррасон мекунам, ки ин маҷмӯа дар як боғи калон, яъне воқеъ гардидааст, ки дар ин ҷо ду меҳмонхона ба номи Истиқлол бунёд шудааст. Якеаш 9 ошёна аст ва дигариаш 6 ошёна аст. биёед рафта ҳамроҳ аз шарту шароит ва хизматрасонии ин меҳмонхона якҷоя дидан менамоем. рафтем. бинои муассисаи давлатии меҳмонхонаи Истиқлоли дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе қомат афрохта мунтазам дар хизмати сайёҳону ҷаҳонгардон мебошад. дар ҳудуди иншооти зебову замонавӣ боғи фарроху зеборо дидан мумкин аст. меҳмонхона дорои утоқҳои стандартӣ, люкс ва апартамент мебошад ва сайёҳон метавонанд тариқи занги телефонӣ, мактуби электронӣ, мессенҷерҳо аз ҷумла Viber, вебчат, WhatsApp ва Telegram, инчунин тариқи сомонаи худи меҳмонхона ва ё сомонаи Booking.com пешакӣ ин ё он утоқро брон, яъне банд намоянд. бинандагони азиз, ҳоло бошад мо ба ҳуҷраи люксе, ки барои як нафар пешбинӣ шудааст, ворид мешавем. ва ин ҳуҷра чӣ дорад? ҳуҷра дорои як рахти хоб, ҷевон, телевизори плазмавӣ ва ба ин ҳуҷра, ба хизматрасонии ин ҳуҷра ворид мешавад истифода аз ҳафзи шиноварӣ, истифода аз толори варзиш, вайфаи ройгон ва ҳамзамон бояд бигӯям, ки ҳуҷра бисёр яъне дастрас ва бо нархи арзон, яъне пешбинӣ мешавад 900 сомонро ташкил мекунад. ва биёед мирем ба ҳуҷраҳои дигари ин меҳмонхона ва якҷоя мебинем, ки шарту шароити ҳуҷраҳо чӣ гуна аст. меҳмонхонаи Истиқлол аз соли 2008 соли инҷониб фаъолият менамояд. меҳмонхона асосан аз ду бино ва маркази конферансӣ иборат аст. меҳмонхона худ яке аз дастоварҳои истиқлолият буда, ба ҳамин хотир номи меҳмонхона Истиқлол номгузорӣ шудааст. меҳмонхона аз соли 2008 сол инҷониб фаъолият менамояд. самти фаъолияти меҳмонхонаи Истиқлол асосан соҳаи хизматрасонӣ мебошад. ва меҳмонхонаи Истиқлол сайёҳон ва ҷаҳонгардон бештар барои истироҳат, барои дидани Тоҷикистони азизи мо ва пойтахти мо шаҳри Душанбе меоянд. тавре ки мо ба нишондиҳандаҳои омории худ нишондиҳандаҳое ки аз фаъолияти кории меҳмонхона ба назар мерасад, қисми зиёди сайёҳон ё худ меҳмононе ки ба меҳмонхона ворид мешаванд аз ҷумҳурии мардумии Чин, ҷумҳурии Қазоқистон, кишварҳои Осиёи Миёна, ҷумҳурии Амрико, кишварҳои арабӣ ва баъзе аз кишварҳои аврупоӣ меҳмонон ба меҳмонхонаи Истиқлол ташриф меоранд. ғайр аз ин ба меҳмонхонаи Истиқлол асосан намояндагии корпусҳои дипломатӣ зиёд муроҷиат менамоянд барои ворид намудани ё барои анамон гурӯҳҳои кории худ ё ки анамон ҳайатҳои меҳмонҳое ки барои ин ё он чорабиниҳо ба кишвари мо ба шаҳри Душанбе меоянд, онҳо ҳамон гурӯҳҳои меҳмонҳои худро ба меҳмонхонаи Истиқлол меоранд.
ва ин яке аз дастоварҳои хуби худи меҳмонхонаи Истиқлол аст ки робитаи кориро худ самти фаъолияташро бо ин корпусҳои дипломатӣ дуруст баром мондааст. Аксарият меҳмононе ки ба меҳмонхонаи Истиқлол меоянд, баъд аз як давра ду даврае ки боз пас гашта мераванд, дубора боз ба меҳмонхонаи мо меоянд. Хуб яке аз хусусиятҳои ҷалби ҳамин сайёҳон нисбат ба дигар меҳмонхонаҳо ман ҳамин табиати худи ҳудуди меҳмонхона аст. Меҳмонхонаи Истиқлол аз дигар меҳмонхонаҳо бо ҳамин табиат, бо сарсабзӣ, бо ҳамин гулгаштҳо, боғе ки дар назди худ дорад фарқ мекунад. Ва ин яке аз роҳҳои ҷалби сайёҳон ба ҳудуди меҳмонхона аст ё яке аз роҳҳои ҷалби меҳмонон аст. Айни ҳол дар меҳмонхонаи Истиқлол 75 нафар кор ва фаъолият менамояд ва маоши кормандон хуб сари вақт дода мешавад. Сатҳи хизматрасонӣ хуб аст ва кормандон хуб аз кори худ хело қаноатманд ҳастанд. ғайр аз ин меҳмонхона барои истироҳат ва фароғати кормандони худ ҳамасола онҳоро ба осошгоҳҳо дар давоми як сол як маротибагӣ барои истироҳат ва фароғат равон мекунад. бинандагони азиз, ҳамзамон ҳар як ҳуҷра дорои айвон мебошад ва бубинед ки чӣ қадар манзараҳои зебои кишвари азизамон аз ин ҷо намоён ҳаст. бинои нави меҳмонхонаи Истиқлол аз 10 хона ва 6 ошёна иборат буда, дар он 60 ҳуҷра аз ҷумла 4 люкс, боқимонда ҳуҷраҳои стандартӣ ва як апартамент иборат аст. инчунин бинои нави меҳмонхона дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе ба хотири истиқболи сазовори ҷашни 3-юмин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҳисоби даромади пулии муассисаи давлатии меҳмонхонаи Истиқлол дар давоми 2 сол бо тарҳи замонавӣ ва мутобиқи меъёри миллӣ бунёд ёфтааст. бинандагони азиз, ҳоло бошад мо дар бинои дуюми меҳмонхонаи Истиқлол қарор дорем ва ҳозир меравем ба бинои якуми меҳмонхонаи Истиқлол. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин иншооти замонавӣ дар шаҳри Душанбе, агар аз як тараф 15 нафар бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардида бошанд, аз ҷониби дигар инфрасохтори сайёҳӣ дар пойтахт боз ҳам мукаммал шуда, ҷиҳати хизматрасонии сатҳи баланд ба меҳмонону сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ шароити арзанда фароҳам оварда шуд. бинандагони азиз, ҳамзамон меҳмонхонаи Истиқлол дорои китобхона мебошад ки сайёҳони ҷаҳонгардон метавонанд аз ин китобхона фаровон истифода баранд, зеро дар ин ҷо китобҳо бо 5-6 забон тарҷума карда шудааст.
меҳмононе ки аз сомонаҳои интернетӣ ба мо бурон мекунанд ё худ дархости худро мегузоранд, онҳо саҳнаи омадани худро тариқи ин сомона дақиқ намуда ба меҳмонхона хабар медиҳанд. Ва баъзе меҳмононе ҳастанд ки худашон мустақиман ба меҳмонхона меоянд ва баъзе гурӯҳҳое ҳастанд ки мо онҳоро аз фурудгоҳ то меҳмонхона ҳамроҳӣ мекунем. меҳмон баъд аз оне ки ба меҳмонхона ворид шуд, аз тарафи корманди меҳмонхона хубан ҳамун шахсоне ки дар ҷои ба қайдгирӣ нишастаанд, аз ҷониби онҳо ба қайд гирифта мешавад ва меҳмонро то утоқаш роҳнамоӣ мекунанд. Ва он меҳмононе ки барои фаҳмидани таърихи фарҳанги мо омадан ба Тоҷикистон, мехоҳанд аз ин ё он ёдгориҳои таърихӣ дида намоянд, онҳо ба мо муроҷиат мекунанд ва мо бо он ширкатҳое ки ҳамкорӣ дорем ба онҳо дар алоқа шуда он мақсад ҳамун дархости меҳмонро ё хоҳиши ҳамун меҳмонро сари вақт бароварда мекунем. Ва ин яке аз роҳҳои ё самти фаъолияти худи меҳмонхона аст ки бояд чунин корҳоро анҷом диҳад. Асосан меҳмонхонаи Истиқлол худ муассисаш дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. аз ин рӯ ба меҳмонхонаи Истиқлол фақат гурӯҳҳои меҳмонони хуб давлатӣ меоянд. мо дар оянда ба нақша гирифтаем ки бо мақсади хубтар ва беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ ё ки ривоҷ додани раванди фаъолияти кори меҳмонхона ё ин ки муаррифӣ намудани меҳмонхона бо ҷумҳурии Ӯзбекистон, ҷумҳурии Қазоқистон, бо меҳмонхонаҳое ки дар он кишварҳо қарор дорад, шаҳрномаи ҳамкорӣ баста барои беҳтар намудани фаъолияти меҳмонхона робитаамонро барқарор кунем. айни ҳол меҳмонхона дар кишвари мардумии Чин ба он ҷо чандин бор гурӯҳҳои худро фиристодааст барои ҳамкорӣ намудан ва ин аллакай дастовардҳои худро нишон додааст ки ширкатҳои чиноӣ ё аз ҷумҳурии мардумии Чин гурӯҳҳои худро мақсад ба меҳмонхонаи мо ворид намуданд, дар ин ҷо дафтарҳои корӣ ва ҷои зисти доимии худро муайян намуданд ва дар ин ҷо кор ва фаъолият менамоянд. бинандагони азиз, инчунин дар ҳудуди меҳмонхона ҳамин гуна ҳавзи моҳидорӣ ҳаст ки меҳмонону сайёҳон метавонанд аз ин ҳавз низ истифода баранд ва моҳӣ доранд. Аз пасманзари ман меҳмонхонаи Истиқлол ана ҳамин гуна конфронзал низ дорад. ҳоло бошад ҳамроҳ рафта аз дохили ин конфронзал якҷоя дидан менамоем. илова бар ин мавзеи хушбоду ҳаво ва фазои орому осудаи ин макон аз бартариятҳои асосиест ки таваҷҷӯҳи меҳмонону сайёҳони хориҷиро ба худ ҷалб мекунад. барои нафароне ки моҳидориро дӯст медоранд, дар саҳни меҳмонхона ҳавзи моҳидорӣ ҳаст ки истифодаи он барои меҳмонон ва бошандагони ин меҳмонхона ройгон аст.
бинандагони азиз, инчунин дар ҳудуди меҳмонхона дар масоҳати 7 гектар замин боғ бунёд ёфтааст, ки дар ин ҷо дарахтони мевадиҳанда, сояафкан ва ороиширо дидан мумкин аст. Инчунин дар боғ ана ҳамин гуна гулҳои мавсимӣ низ дорад, ки боғбонҳои ин меҳмонхона мунтазам дар нигоҳубини ин боғ яъне машғул ҳастанд. мавриди зикр аст, ки бинои асосии муассисаи давлатии меҳмонхонаи Истиқлол аз 9 ошёна ва 64 ҳуҷра иборат буда, 8 ҳуҷраи он люкс мебошад. меҳмонхонаи Истиқлол солҳост, ки он ба меҳмонони дохиливу сайёҳони хориҷӣ хидмат мерасонад. дар маҷмӯъ дар 2 бинои меҳмонхонаи Истиқлол 76 нафар кору фаъолият менамоянд ва дар мавриди зиёд шудани шумораи мизоҷон ва расонидани хизмат ба онҳо боз 25-30 нафари дигар ба кор ҷалб хоҳад шуд. саҳн ва атрофи муассисаи давлатии меҳмонхонаи Истиқлол бо гулу буттаҳои ороиши рангоранг, дарахтони гуногуни мевадиҳандаву ҳамешасабз оро ёфтааст. бинандагони азиз, сайру саёҳат карданро дӯст доред. шиёри барномаи мо аз мо пешниҳод, аз шумо интихоб. инҷо расидем ба фарҷоми барномаи меҳмонхона. То барномаҳои дигар сиҳатманду сарбаланд бошед.